солимии кӯдакони батни модар ва баҳсҳои муқаррар кардани ҳаққи падариро минбаъд дар Тоҷикистон ташхиси генетикӣ муайян мекунад. ин мушкилот қарор аст дар як ниҳоди нави Вазорати Тандурустӣ бо номи Маркази озмоишии тиббию генетикӣ осон шавад. марказ акнун ба кор оғоз кард, вале рӯзи панҷшанбе расман ифтитоҳ мешавад. аввалин муштариёни марказ занҳои ҳомила буданд. давраи барвақти ҳомиладорӣ аз ташхисҳои пурра гузаронем ва муайян намоем ки ин ҷанин дар оянда ҳамчун навзоди солим таваллуд мешавад ё не, инро мо муайян карда метавонем. маркази тиббию генетикӣ бо дастгоҳҳои замонавӣ муҷаҳҳаз буда аз тавони ташхисҳои муҳиме ҳамчун муайян кардани ҳайсияти падару модар ва вазъи генетикии хонаводаҳо бархурдор аст. мутахассисони геншинос дар ин марказ дар Молдова, Русия ва Эрон таҳсил кардаанд. бо ин таҷҳизот мо метавонем нуқсонҳои ирсии модариро дар батни модар дида метавонем. инчунин муайян намудани падариро муайян карда метавонад. дар Тоҷикистон мавридҳои даст кашидани падар аз фарзанд дар заминаи муноқишаҳои хонаводагӣ мушоҳида мешавад, аммо бинобар набудани маркази ташхиси генетикӣ ин қазияҳо то ба охир намерасиданд ва ё дар хориҷ матраҳ мешуданд. бо талаботи вазоратҳои ҳуқуқие ки ба ин масъалаҳо дахолат доранд ва пешниҳоди онҳо метавонем ки дар ҷумҳурӣ дар ватани худ падарии кӯдаконро муайян кунем. вазорати тандурустӣ ҳамчунин тасмим дорад рӯйхати оилаҳоеро ки мушкили ирсӣ ва бачаи ноқис доранд тартиб диҳанд ва ҷараёни ҳамли занҳоро дар ин оилаҳо таҳти назорат бигиранд. мутахассисони марказ мегӯянд онҳо метавонанд нуқси кӯдакро дар батни модар ташхис диҳанд, аммо тасмими қатъ кардани ҳомиладорӣ ба хонавода марбут хоҳад буд. дар ин ҷо таҳлилҳои иммунобиохимиявӣ мегузаронанд. дар якум давраи ҳомиладорӣ аз зани ҳомиладор хун мегирем ва муайян мекунем нуқсони модарзодӣ ба синдроми Дауна. бинобар иттилои масъулони Вазорати беҳдоштӣ дар Тоҷикистон, бемориҳои ирсӣ аз қабили синдроми Дауна, нобиноӣ, ношунавоӣ, бемориҳои қалбӣ, маризиҳои рӯдаву гурда мебошанд. барои намуна солона ҳудуди 70 кӯдак бо синдроми Дауна таваллуд мешаванд. мутахассисони марказ бовар доранд ки ин ниҳод метавонад дар солим нигоҳ доштани наслҳои оянда дар Тоҷикистон хидмат кунад.